Райдер уже соперникш маълум аст и Шон МСА ва солои наздик батлшона ждат кунем. Барон репер нест вай ҳофизае ё ки я намуда мехунанд батли Шон қати Райдер мешава бале мешава бармен брезиш чилка загзарундем. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментоя ва кадом мехоҳад бисомонӣ кор кунад дар поёни видео як номера ё гида комментария бинен хитон дали шахид мекунем чихе бисомонӣ кор кунем тестараш бигирем бачако барое ки мо бояд 150 нафарда бисомонӣ бигзаронем ва сар мекунем комментариҳои мора Кароматулло Азизбеков доди худо ҳами канал та ғайбат портал мон барои советиш дар кор нест мада ждат дорем яъне совет додай ва гуфта ки каналта ғайбат портал мон хайч дар кор намоша раҳмат барои совет браҷон рафтем бехати ҷей доди худо ҳами коммента ҷавоб те аму барандаи батла ё алиш кун ё дафш кун ё бугоҳу қадод назана на ақл дора на тамиз барандаи батла мо комментора хондем ва огоҳош кардем дод назад уже дигар дод назадистай просто кам тараки гашт мондай тамом мешава батла. Зубайр Холиков акай доди худо ҳами профессор ем чи хеле достижение дора ребда ура судя мемонӣ ҳами савол дад ҷавоб бигардон достиженияш дар репи тоҷикӣ бисёрай ва агар ки хоҳиши донистан дошта боша офис биё мешинем суҳбат мекунем ва достижениёшона через асосош нишон метем хеле гуфтан достижения гуфта чия дар назар дошта бошӣ намедонам барои ки одамоеро ки хиёл мекунӣ репери зуранд ва достойниян судя буданда достижение надоранд достижение гуфта дига че унеса ки вақте ки дили мухлис аёф ҳам я намуд трека 7 сол подряд хонд ва хиёл кунӣ ки это достижение не и достижение нест ва репи тоҷикӣ ҳам пеш бурдан нест. Сомон Сомонов акай доди худо ба назари шумо батли Шон қати Райдер мешава бале мешава Сунат Шарипов батла ташкил кард сумшона рӯӣ кард хеле гуфта будем $15,000 мужик безбашняй ва батл мешава ждат кунен ва батли ралика мешава уж да 50,000 сомон дод бо мужик кор надора дига. Карим Зокиров акай доди худо Исен Тайсон гиҷода дар бораш маълумот те беҳтарин гап гуфтӣ Исен Тайсон клуби King Sound ки батлери сол рафтаста ҳамаш благодаря Исен Тайсона чунки Исен Тайсон администратори ҳамуҷай ва ман пеши Исен Тайсон рафтам ва гуфтам амиҷада батл бигзаронем чӣ хела гуфт без проблем ва раҳмат ва ту Ҳусейн ки мора возможност додӣ ва батлери солна дар як ҷои беҳтарин гузарондестем чӣ хеле ки медонен прайд маҳкам шуд агар не прайд основной ҷо барои батлери соли прайд буд ва сабабе ки маҳкам шуд ҷора King Sound гузарондем гардиши ёқут 2000 Исмоил 2001 official гуфтай салом барои чӣ дар эстрада устод доштан фахр аст аммо дар реп не ҷавоб те шайх ман намедонам устод дар реп тоҷикӣ фахр нестай устод доштан намедонам иша нафаҳмидам майдани худ агар нашод навек бугӯй ва ё қати Шон гапошон гирехта буд барои ҳамои гапа гуфта буданд а так намедонам. Артур Мамадсаллоев гуфтай айхезе метарсӣ ки як соли дароз дист мекунанд барои ҳаму қал бале брат Шети Ҷей салом алейкум акай доди худо ҳами Райдера бигӯен ки қати Кепас ва Азия батл кунад соперники Райдер ҳамвай Райдер уже соперникш маълум аст и Шон МСА ва солои наздик батлшона ждат кунем. Памир TJK акай доди худо ростае ки Масер Исмаил ай помирай ира ҷавоб тен илтимос бале брат Масер Исмаил аз вилояти дар вилояти Бадахшон ба фикрам ба дунё омадааст ё не аниқша намедонам лек бале аслаш аз вилояти Бадахшон Азизов Акбар брат дафша реперои тоҷик а просмотр и репошона ҷамъ кун ҳамаша чения репи Eminem просмотр надора бо президент и реп кофта гашта та чо мужик ту репи тоҷикия ба Eminem сравнива дорӣ и нодурустай монанде ки ҳозир агар ки Ҷеф Базес $200 миллиард дар шоташ дора ура бигирем мегем ки як Ҷеф Базес $200 миллиард дора ва Вест Центральная Азия максимум бюджет дошта боша
$30-40 миллиард Джефф Безос зура ино дуруста да Центральная Азия гайри сум бо одамо зиндагӣ мекунанд культура доранд таърих доранд Джефф Безос чи дора максимум 60 соли умр дора ва $100 миллиард тамом ва ино дуруста сравнивать кардан Абубакр Гулов батлҳои байналмилалӣ дар нақшатон ҳаст ё не то ка якдигарро паст мезананд реперҳои худамон баъд рафта узбекҳо қирғизҳо моро паст бизананд и уже уровени серьёзния и проблемаи калон мешавад батлҳои байналмилалӣ наметавона шуда мумкин ки ягон шоу таланти хеле чизо боша но батл оли мо тайёр нестем барои батли байналмилалӣ хиёл мекунам рус вақте ки тоҷик батл кард вай хича намераса вес миллати тоҷика мераса баъд тоҷике ки хати биромад меқапанд ҷаша чокади меган киртир маҷбур кард бирад пеши биро ва қадар шарманда куна барои мо оли тайёр нестем и скользкая тема Аҳмедов 22-29 барон репер нест вай ҳофизае барон на ҳофизае на репер барон реперай ва трекҳои бениҳоят хубро вардесай респект барон Давлатёр Сафарзода додихдо брачка як саволе дорам сабаб чие ки ту репа тарафи сиёҳиша дастгирӣ мекунӣ ва чизҳои соз шане чизҳои соз и ҳамун тарафи сиёҳиш дай ё ки средни дай мобайн дай у тарафе ки як тон қатиф аввал то охира дод зада мехонанд ё ки я намуда мехонанд и репи соз нест бовар кун агар ки ту мухлиси хеле реп бошӣ ту мухлиси реп нести ту мухлиси репи брат хафа нашай гапои ма бовар ки реп нест ҳамин репа барда ягон урус бумон ё ки ягон миллат дига мон калимаша намефаҳма у бояд стилша гӯш куна ку мега ай гӯшош хун мереза хеле бояд салфетка бигир гӯш тоза куна гӯшоша маҳкам киш то би нафаҳма Муҳиддин Давлатов брат барои чӣ ба 84 батлода қуш намекуна ҳичка ба 84 якимаш ба батл кор надора ба дуюмаш ҳичка дух намекуна дарди дил мюзик акай додихдо 100% ерик сураҷа брида битни ки шумо номардӣ кардем бояд ҳардешон намегзарондем абаҷа чилка загзарондем баъд аммо батла тамошо кунем ки якас овоз полни мефаҳмем калимаша бисёр бад мехоя агар оз барномаи талант мебуд конкретно бали пас мегирифт бениҳоят бисёр калимаша мехоя чтобы рифма да брасуна яъне барои я мисраша да чунон бисёр менависа ки дар он бит намераса мекунад чтобы дальше успед куна бихона як бор хушу гӯш кунем мефаҳмем барои аму барномаи таланда агар иштирок кунем капатон дуд кад реперо батлерои ки ҳамин сол иштирок кардем 80% гапотона бениҳоят бисёр мехоҳем дар уҷа намефаҳманд ё ки судиё аҳамият наметиҳанд ма таланда ку фақат чашмом дар даҳантон буд ва бовар кунем капатон дуд мекунем таланда иштирок кунем шумо ма медонам чӣ кортон кунам салому алейкум меҳроҷ азимов салому алейкум ҳамин треки райдер касета дизда ту буд як ҷошда диздама буд яъне мега ки ту бояд хоки почаи мара ё ки почаҳои мара буси реп тиҷей сабабе ки дар репи тоҷик любой кас саҳми хича мегузора ба хиёл мекунад ки аз дигаро бисёртар гузоштагиа ва основной успехи як аз дигара дар заслугаи хичон мебинанд бачаҳако и ая тараф дурустай ая тарафи дига кам-кам асос надора барое ки агар ки як аз тра ёрдам та ту ҳеҷ куна кунӣ ва корота пеш набарӣ аз пай пешравӣ нашавӣ ҳеҷ намешавӣ намеқадар гап кадоме ки кор мекунад кадоме ки ягон чи сохтагия ягон проект дора гапи мара хид мекунад кадоме ки накадай хиёл мекунад ки дигарро пеш бурдагианд ҳамаи чира одам худаш барои худаш мекунад агар дар зиндагӣ пешам рафт худаш кардагия пасам рафт худаш кардагия ҳеҷ ка виноват нестай Зирор Маъатбеков салому алейк акай додихдо интихобот шава фақат мактаби кӯҳна иштирок мекуна ё мактаби нав иштирок мекуна агар махфӣ набошад мегуфтӣ номҳошона баъд ноз респект ноз иштирок куна ноз дар выбори президенти рептиҷа иштирок куна яъне интихоботи президенти репи тоҷик и ҳамаи реперода дахл дора фарқ надора ҳамин репере ки аз 3 трек в течение 3 моҳ хондагия уже репери собай 3 моҳи охир ва реперое ки пеш будан хеле бор ҳама мешиносанд ҳамвамашон иштирок мекунанд ва овоз метаҳанд номаш як қопча февл
ТВ хай короче аму як савол барои батла иштирок кардан чӣ кор бояд кунӣ? Соли дига аз 1 июн батла сар кардем, ами 20 ёки 10 май уже новостиёра ждат мекунем, дар ибтиҷои ягон объявление метем, трап миё иштирок мекунем қадаркор. Баъд отборочный раунд мешава, иконаш соли дига ранги иконаш намешава, отборочный раунд кадом мегузашт, ам байни чанд касе аст, 32 кас мегузара. Билол Зоир, салом алейка кадо, шумо реп гуфта ғамзадаҳора ва рем нигерора. Ака ҳами саволи мада ҳатман ҷавоб де. Макс брат ҳами комменти мара монда охир ноз респект. Ба филм рем нависай реп гуфтаним дай. Реп гуфта одамоира ба назар дорум ки репоира да назар дорум ки репоира да назар дорум ки качествашон ва сатҳшон бениҳоят пастай. Реп гуфта нигеро не реп гуфта трекоира да назар дорум ки мешавашон гӯш карда ва пагарам гӯш кунӣ мефорад ва пеши як аз замониш мегӯи нормалне яъне изона мекашӣ. Аназ Иброҳимов, президенти реп Карлеона Монен акай доди худо вале ку ман орзу дорум ки ҳамин чиза ташкил кунам, агар ки кадоме кандидатураша спорид вай бояд сторонникои худша дошта боша. В общем, агар кадоме будона интихобот чихе мегзара чизоро мефаҳма, бояд 300 та сторонник дошта боша минимум, чтобы ҳаму намояндаҳои ҳаму сторонникҳо бошанд. Короче хобча нюансои худша дора. Али Саид, ака ҳамин нейтрал Фарид ки ҷошид ягон маълумот медодем. Нейтрал Фарид қарибо ба филм доктор наук мешава ва вай паси хонданай. Омон МС Official, ака дохдо ҳамин ноза базани гирифтанишм хозгори рептиҷе барем ба сарша. Чӣ гуфти? Част бара хосткори брат рептиҷе да ҳеч результат намета. Ҳамин рептиҷе биёй мо мегем ҳо туғра я ташкилӣ мекунӣ, ман мегем пешо част бара лучи прямой част бара не ки аввал хизмат ки ба бара ки агар ки и қад лицот маъқул нашид ҳамҷода рӯз мебиниш не ки ба дига форма. Ҷон Шоу, акай худо ҳамун мушоира чишид намешавад дига насиб карда боша бюджет барои мушоира, муҳориба, талант, репафта, лайкафта ҷудо карда мешава бо ҳаҷми 18,000 сомонӣ ва ҳамаш барои репероа. Маҳмуд Исроилов, салом алейкум. Доди худо бародар ҳами Карлеона таъриф карден батлери хубай. Рости гап чанд батлоша тамошо кардам, аз ҷумла бо профессор ягон гапи бо мантиқ гап намезанад. Хайна ба қарибиё батл дора рӯзи якм қатъи рейкл бад мебинем. Агар ки ҳамишам хеле шид значит дурӯғ гуфтаем ё ки хато кардаем. Не ки ман боварӣ дорам ки вай батлери хубай. Комрон Лео, ака дори худо бовар ки брат мурде маҷдата ҳами кинот мырғ биромад, не ки меброриш ён ки не кинои мырғ доштмо мырғои несериозни у мультик буд ура мо проект дорем ки дар сайти 221.su сайташ да барорем оли проекта таҷик медиа 921 номерои биаҷай бачаҳко шӯхитон кардем ва бениҳоят ғамш додем. Барои ҳамои номерои ноз набудай, номерои нозим будай. Нозим не биаҷай муи сар бреза чива дурӯғ мегӣ ва фикр ту телефон гап диша соати 2 шав. Давладёр Сафарзода дои худо додар биё батл ташкил кун, ма ва лерика мада генерал дар кор нест, ту ташкил кун ҷоша ваъдат метам ки батле мекунам ки теҷикеда ҳеч какардаги нести хел батл. Рости гап браҷон, агар ки ман додари ту бошам лерик наберат мешава. Лерик таваллудиш 2002 ва чӣ дар куре қаҷу кӯдаки ахмақ батл карда. Ромид ТВ, салом алейкум. Ака чӣ ба батли Стёпа Қатӣ BIG рай каналтон далит карден сабабша мефаҳмонем философи рақами як и гап дар батлшон чӣ дошт? Логотипи сарпараст дошт. Тарсидем ки каналмда чӣ мерасуна? Зарарша мерасуна. Властелин колец савол чӣ дад ки барон ваъда дода буд ки дар каналам 100,000 подписчик шава любой ишқати батл мемоне ки накард. Чӣ да ҳама тишина шиштагиянд. Хиёл мекунӣ ки и савол наводам бародаро, лек у канали барон лайф буд ва у
оли даже 3000 подписчик ҷамъ накарда онам ро бикунем вақт мепроя не ки гуфти чени асл ба фикр муфта буд уже вақташ гузашт модарҷон дӯстай набратот модарҷон дӯстай набратот салом алейка кай дуди худо ҳами рӯз ралик дист задай ҳами дист зада касатса дора не у таҷики всего мира яму инстаграм аккаунтое ки приколш мекунанд бо модам дахл дор бора ки мо ҳам се барам компот шоколад мева гирифтагӣ усмонҷон рустамзода ту безор кардӣ хатиам баронат бахам мондагӣ исмаил абада мондагӣ баронда овоз метан реперо шонда овоз метан ҷаҳонгир шаропов макс ҳами гапи мара бирасон да мирғ чанд барнома шид саволш метам ҷавоб намета ё ки дига тамошо накунем видео репортала накуне хели мирғи брат майна нав якумура чихтадам кира макса хӯрад нагирифтай яқубов исмоил ухе дугонаи ҳасани чила чи қа издеватса мекуни одамора рифма комментарий мехони бо ипикада гап мезани накун икора абача зора мекунен ки комментарий бинависен бо издеватса мекуни да вақти хондан ен бас кардем ку брат рк салом доди худо меген шон навик ралик репи неправелни мехонанд барон 10 сол репер буд бале репер буд гап нест барои репер нависагид ягон репш миллион просмотр нагирифт ҳичка намешнохташ то ки репи шуқӣ нахон ё ки хато мекунам охи нагуфт ку баргард ё ки духтар ё духтар ё ки ма штаги запой дарафтагим чи буд як варда дастам бармен презиш хеле нагуфтагиай брат вай трекои хондесай ки ози россиям хеле треко ам хеле формат дан так что барон крутояй именно треконишда крутояй ё ки хато мекунам ман медонам ганда картон мекунам барои барона таъриф мекунам хиёл мекунем ки типа ма падлизагӣ мекунам ё ки чи бовар кунем меета вообще ягон фоидаам надорад чи фоида мегирам ман ина барона таъриф кардан деки хай зур мехонад чи ҳақиқата мегӯем барои мара ҳақиқат намеяй барон зур мехона чи небугум яъне ҳақиқати шумо бояд ҳақиқати ман боша ҳар як ҳақиқат дорем чи ман бояд ҳақиқати шуморо қабул кунам шумо мара қабул надорем ман шуморо қабул намекунам баъд қабул кардан логикай ман намемонам яъне ма чӣ хеле у репоира гӯш мекунем ки на ба ҳақиқати аслӣ монанда на ба ягон чи ҳеҷ чиз хотя идеологияам боша зато асабу доро мешавад кайф мекунӣ трекчара гӯш карда нем қадар гап брат ин восе рихдо брат ҳамин нос шу намекунам бигирмаш бовар кун брат бовар кун брат мамашка нафақада қариб шидай ай вазифааш мегиранаш мегум ноза бигиран дар ҷои мамашка раисаи ҷамоати ноҳияи восе монумоши гуфтани ҳамигаймада мешай раисаи хай навози опыт гирифта дар портал роҳбарай руководителай ва насиб кавша опыти хуб бигира ами мамашка ки нафақада буромад номзади меҳрноз зокирова ба раисаи ҷамоати ким чияй ҷамоати ноҳияи восе пешкаш карда мешавад як гала хатогӣ дора намехезед ту вақат андерора таъриф мекунӣ ки дисат назананд логика надора мига ҳами андеграуна ҳичка гӯш намекунам ман гӯш мекунам ҳичка нагӯ брат на якта тарафдор дора ҳами одамои калон андеграуна якҷо намемонӣ меган бакиш братишка чӣ гӯш дорӣ наутrekамон баргард духтари он духтар западлояй маштаги ма пишти ти хели меган братишка ту иҷашда бо бетабд меган лучиам андеграунда гӯш дорӣ ту мақсад як чизе бихонанд ки то мардакои калон шашмакхон гӯш доранд гӯш кина ина шона ҳар чи меги дар любой чи гӯш то мусафед дора так что ягон мусафед шон гӯш намекина мара у мусафед ё ки просто ради прикола гӯш мекина ё ки с ним что-то не так мусафеди адекватни точно гӯш намекина ман тра гарантия метам ба як чашм нигоҳ дорам братҷон бовар кар хафа нашай гапом ту мара чизе гуфти ама бояд хидма ранги пешино ранги дига хел реперо хидма бачаак хуб накирам бародари гиромӣ гапат ҳақ аст лек мо аз дастамон ҳеҷ чиз намеояд
хеле гуфтанам дар кор нест. Ма ту суҳбат кардесам бояд фикри хита бигӯм, ту бояд фикри хита бигӯй, якам хашмагум фикри хатоа. Субҳон Муминов доди худо дига ягом чира перевод накун илтимос. Ношакрит ҳамаи переводи кардагир хатоа. Battle вайна мешава, versus против мешава, fast не fast. Ишоз доказать мекунам. Сленг мам хочу спорить, когда тут такие американ сленг. Хамиди, брат. Ма американский сленгда fast flow мешава. Бо дар кор боша доказать. Fast. И англичану гап мезананд. Хада good morning. Не хеле англичану гап мезананд. Фабни брат. Гуфти худд маълима англиси айти намебра точно маълима американский меброя брат. Айти намеброя. Battle вайна мешава. Муҳориба чия? Муҳориба мешава battle ба тоҷикӣ. Муҳориба battle ҷанг намешава. War ҷанг мешава. Вайна war мешава. War. Англичан чӣ хеш меган? War меганаш. Я индусо меган war. Morning. Хайнам хеле брат. Ты Трамп рафи, марам прафум, нозам прафай. Файз 98. Салом алейкум доди худо. Гуфтам тарифат кунам, бо гуфтам намехони. Ҳами акай Шаҳбоза чиба доим пас мезанен. Ҳа, но гуфта намонад ту мегӯй мухлесен. Ту бугӯ айрӯи номи шонсум кор мекунӣ. Ма айрӯи номи шонсум кор намекунам. Ба вақте ки реп дадромадам, вақте ки и қадар кор кардам, да уҷа тоқа шон набуд. Ма соҳара пеш бурдесам. Я сферара условия создавать дорам ки чтобы ҳама пеш баранд ва аю ма сум кор мекунам. И хеле гаптон хатоа. Шон ай номи худаш ба як ҳозор кор дора, бо ай номи мо чӣ кор мекунем? Мо ай номи ҳама кор мекунем барои чи? Барои ки и сферада мо саҳм гузоштем. И гапот нодуруст айна ҳаққасти рост кард мужик. Ҳам хеле тайёртам. Мен ами ки ягон гап гуфтам ку, ягон хеле хтона хеле ҳаққас. Ам хеле нагатове ҳаққасти рост амонен ки, чтобы ма всегда на ҳаққасти рост шид. Короче гуфтам дам. Айном шонсум кор мекунӣ. Лично ма андер гӯш мекунам, шонам гӯш мекунам, репи 12 руша доим гӯш мекунам. Ма бача у реп на бита соз меқапа, на стил дора. Хай аму вақта гӯш кардиш туғри ҳар рӯз гӯш накун. Хеле нодуруста. Слух тагу мекунӣ. Сабабша бигем ма вазаифи брида буд, ҳами ҷани пандара чиба ноҳақ судид кардем ку ҷавоб ден. Ганда ноҳақ судиш кардем, дабат ледемш парид. Боқӣ сарбаланд бошем бачакҳои монополия тиҷӣ. Монополисто. Имом Теҷика. Салом алейкум. Салом акай доди худо. Рости ман у нағз намебинам комент кунира ва ман мухлиси шонам. Нестам. Мухлиси шон ам нестам. Ман ҳамаи реперора гӯш мекунам. Шумо мегӯед ки шон ихели у буд ки группаш пароканда шид. Бо мегӯй бачакҳои хезе да ман гап надорам. Чизое ки ман медонам хучон мекунанд ёрам пароканда шиданд. Ку ба фикри ман мақсад ма соз фаҳмонда натонистам. Бале брат. Муҳаммад Ҳасанзода Макс радной ҳами комменти мара доди худо да бугу бихонад доди худо нашоти пиҷак бурук парвон накун. Ту ҳамаҳаш ҳалай ту радной номрои нозро ба ман биде. Бо кастуну бурук напӯши биёй брат. Биде радной илтимос 8 919 800 24 79. Ина номрои ма. Респект ба нози ман. Номроша гирифти? Зафаминат кардӣ? Шаб нависиш. Амирҷон Бобошҷон. Ассалому алейкум ака. Баъди номерои чуҷамиёна диктоват кардан ман санг задам не ки чуҷамиён нагирифт. Осмиён гирифт. Балонмиён. Агар филмиён ака агар ҳами комменти мара нахоне коре мекунам кӯдакҳои синфида карантин мекунам. Мен бирягиш нагира. Aha, jak ma kudako si mi draga sumka pumkaše krunku. Tak amora karantíne krunku šagira membri. Uži gavnest. F crazy 07. Така дирдо салом алейкум брат. Акай на шумо мегӯем ки президенти рэп Шон МС шида наметона. Бале. Ҳо гаптон дуруст. Не ки акаҷон на шумо сиём шик биден. Не ки шумо амиқа рэперора бардоштен до популярности. Вы же тоже ничего не понимали в рэпе. Кто сказал?
Кто сказал, что я не понимал ничего в рэпе? Ты чё, брат? Моя соль, зора хавда дурный рэп дом. Почему же он не сможет это сделать? Алмат Савол. Или ака в чем суть президентства, какое у него значение в рэпе? Боят фикри рэп боша, боят лидер боша, лидер босне, лидер боша, боят шахсияте боша ки ҳами сферара барои пеш бурданаш ҳаракат кна, боят эгоист набоша, ёки эгоистам боша, боят идораш бидона ки эгош метона ҳами чиша бигира да. Ҳами чизора боят риоя кна, а не то, что вечно хча жертва брора ва ҳама ура понимат кнан, ва всегда в плюсе боша. И президент хели наметуна, и хели удам монополиста. Ходи гуфтаб данку. Или это просто ради галочки? Не, это не ради галочки. Если ответите, буду очень признателен. Заранее спасибо. Мина брат джавоб дадудум. И буду хирон комментарий. Мора амад барой комментарий хуб ва узри зиёд барой бародарой ки комментарий ништяк нависан, лек макса май иҷозат навдагим хели комментарий бигира. Ба ҳамат як раҳмати калон ва ай ҳамат миннат дорем ва узри зиёд ки комментариёта қабул накардем, чунки моро таъриф кардан и бо қаҳри ӯ бародарои мухлисора бардоштанай. Саломат бошем, кадом мехоҳад бисум кор кунад, дар поён номера ё дар комментария муроҷиат кин, ҳамаша ҳал мекунем.